азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Дӯстони азиз, саволи як подписчик буд чӣ хел намуд крахмали кукурузни шумо истифода мебарен. Ман анамихе намуд гирифтам, нависши сорт навистагия, лекин фарқ надорад чӣ хеле бошам мешавад. Дӯстони азиз, иҷа тарзи тайёр намудани торти Рафаэла хоҳиши як подписчик буд. Тамошобинони азиз, 6 дона тухм шакара бинен, 150 грамм шакар пиёла пур нестай. Ма барои шумо дар пиёла мегирем то ки фаҳмем бисёритон тарозу надорен. Ор 12 қошуқ, крахмал 10 грамм, орда 180 грамм бояд андозем. Мо меандозем, гирифтем иҷада 170 грамм орд ва 10 грамм вай кукурузни крахмала ҳисоб кардем. Обши 180 грамм шуд. Орд монам кукурузни крахмалай уҷада ма без разрыхлитил мекунам. Дӯстони азиз, ман худам якум бор кардистам без разрыхлитил. Ман рецептои нав ба нава мехоҳам ки то ки ягон чизи бо навигарӣ шава давами соҳаи пухтупаз. Ман ҳама вақт ба разрыхлитил мекардам. Баъд сафедиву зардира ҷудо бисёр вақт мекардам. Хеле сафеди тезда сахт мешуд, кор осон буд. Анаи хел гуфтум ки биё чанд минут мерава ку ман ҳисоб кунам. Қариб 15 минут ман ҳами тухма задам. Барои чӣ ки ами миксери ман мошинасташ сахти ба қуввати хушрӯ нестай, хел сустарай ҳаму ҳисоб. 12 қошуқ орд барои шумо гирифтам, хел ҳисоб карда, то ки шумо тарозу надорен, мехоҳем фаҳмем ки ба қошуқ боша ё ба стакан ё ба пиёла осон фаҳм боша. ман иҷада гирифтагиам обши 12 қошуқ бе разрыхлитил. Дӯстони азиз, бо такрор мекунам, фақат мо кукурузни крахмал 10 грамм андохтагиам, ба хотире ки падёми торта паст намекуна, крахмал мебардора, ҳамхе меиста. ва духовкара 180 градусда монен. Духовкара пешаки гарм кунен, листа дар мобайн мемонен. ман хали чӣ хати мемонам, хали формочка мабинен, такша вай кардам, фольга мондам, печондам. ҳама ина медона, ҷаша нишон надодам. баъд мегирем дар тагш бо лист мемонен. баъд дар мобайн 180 градусда ҳамихе 200 градус ҳам бимонен. аввалш я 5 минуташ бояд баланд бимонен, барое ки ҳами резки гармида объёма хушрӯ метия бисквит. ҳамихе як дарунша зубочистка, ягон чувак боша мешава, воздухоша мебурорем. ҳамихел тамом. ҳамқадар баланд ки як мемонен, я объём метия, ба пасттар мекунен, штоби хомсуз дарунаш набиёяд, дарунашам ба хушрӯ мепаза. обши ним соата бисквити ма пухт бинен, хеб дам кард. бе разрыхлитилам мешудай. И рецепта ма барои шумо рисковат карда якум бор кардам ки без разрыхлитилам мешудай. инам хе чиқа мягкӣ омадагия бисквит, ам хе мереза ай мягкигиша. агар я 2 қошуқ растительни масларам ҳамроҳ кунен, баъд бисквит хали вай мешава, бо камтар мулоима ки дига хел мебиёя. ай хел вапше ранги хали омадагия мачалка бори бе ҳичи асосан бисквити классический анами хел бисквитай. ягон чӣ намеандозӣ, ягон равған ҳичи намеандозӣ. ина дӯстони азиз, ба 3 қисм тақсимаш мекунам. торти Рафаэла мешава. бинед чӣ хел мулоими мягкӣ омадагия, ҳатто бардошта намеша бисквитора. креми мо аз сметана, ним кило сметана, бо ними ҳамо крем белариам мондагӣ буд, удоф истифода бурдум. ина бо мондагиша хати сметана ҳамроҳ мекунам. баъд шакар меандозам. хай шакари майда ма доштам, 2 намуд шакар доштам. як намудаш хеле донош калон калон, ин намуди ки майдаам кам мондагӣ буд. хай шакара меандозам ку чанқа ширин мекуна. баъд камтар боша ба сахарни пудра бо меандозам, барое ки ширинак биёя кремон. барои белария ва сметана чун хали маззаи ширинӣ надоранд. ва кокосови стружки дар корай. ман як пачкаша даруни кремда меандозам, як пачка, 2 пачка дорам, як пачкаи дигар болои ҳамун торда охирон ҳамаи ҷошда ранги крошка, ай болои крем бояд стружки ҳам хали кокос бикунем барои торти Рафаэла.
ҳам хе крема задан мегирем. И белария хубиш дар чие ки мисол 1 кило сметана крем кунем, ҳами 1 пиёла белария дозем, крема сахт мекунад, мо сметанаро сахт мекунад. Камтар ман иҷа бисёртар гӯё 1 ба 1 андохтум сметанаву крем беларияро, камтар крема сахти бад кард. Бояд 1 кило сметанаву 1 пиёла белария меандохтем. Барои ки барои крема хоҳем сахт шуданаш бисёри бад андохтан дар кор набуда. Ман барои шумо хатогира гуфтум ки ояндада ки тайёр кардем беларияро ҳамаша намеандозем. ман 1 пачка сахарни пудраи дигарам ҳамроҳ кардам ва ина стружкарам ҳамроҳ кардам. ам хел аралаш мекунам. Тамом, ҳамааш яхе мешавад. ҳама ҷужда ҳамо стружки мешавад кремаш. инам хел камтар қандоб, оби ҷӯши нав ҷӯшомадагӣ, қатъи шакар ширин шавад. метонен хали пропиткаша ба кушони молокову об аралаш кунен. ман ҳамихел ба об кардам. инами кремона инами хел кардан мегирем. Крем ғавсаки хушрӯ шуд, лекин вақти меистодай белария бо сахт шудан мегирифтай. ина гирдуша ҳамаша ҳамихел ровни меша. ина беҳад бисквитомо мехки хушрӯ омадаге. инами ҳамаи ҷӯша ман пропитка кардам. хеле дӯстони азиз, бо роҳи осон ма барои шумо акма супер профессионал нестам дар соҳаи кондитерӣ, чанд қай ки метонам фаҳмиш дорум мефаҳмам, бо барои шумо мехоҳам нишон диҳам бо роҳҳои осон ки шумоам бифаҳмед, барои оилаи худтон тайёр кунед. ҳарчи ҳамихе кӯшиш бисёр барои чӣ мекунам ки бо тарзи осон боша ки ина мисол ман ҳозир чӣ надорам, ҳамха паставкаи томехӯрдагӣ надорам, такжда 1 косара мондам, ай болош ҳамхе падлошкара мондам. ин хе роҳҳо қатъиан меша. Агар паставка боша бо кор беҳад осон меша. Вақтиш тоб мехӯра 1 дастмон ҳамхе гӯё ки тоб метӣ 1 дастхати тез кардан мегирӣ. ҳамги вая пакрити торта ровни карданаш осонтар меша. И хел ма камтар тарсида мекунем ки ай болои коса нағалта. Хай мешава ба ҳар ҳол ки набуда гишта. Инам хе мо ровни мекунем торта. Камтар белария уже сахт шудан гирифт. Ровни кунам қиинтар шуд. Дӯстони азиз, барои ки ҳамихе сахт мешудаи белария, ами крем белария, бояд мо камтар бисёртар чизи жидки дарунаш да андозем, хед сахти бад нашавад. ҳай ба ҳар ҳолам хушрӯтар омад. Дӯстони азиз, инам хе болоша ман агар медоштам рафаэлара худша болои ҳами кремои кадагӣ глои мондагинда я рафаэлагӣ мемондам. ё бе ҳамиам мобайнашда камтар рафаэла мемондам. Азбаски хунук буд, мардакам набуд, рафаэла рои кунам, ягон гудакорам набуд, ҳамихе ман бе рафаэла кардам. шумо дошта бошед ҳамихе болошда 1 тай рафаэла мемонед, беҳад бо фасон меша. 1 зодрӯзда мекунед, ягон маъракада, ҳам барои хӯрдани ҳаррӯзарам необични торта. Вкусуш бо ҳами стружкира кадоми нағз бина аҷоиб ба мазза мебӯяд. Крем маззаш аҷоиб омадагиай. ҳамихе вкусуш хиёл мекунӣ творожный крем шудагиай. ҳами сметана қатъи белария ранги творожный крем бо стружки андохтагем аҷоиб маззаш. Камтар просто крем сахт шудан мегирифтай. ай ҳамон ҳисоб хай хел мешада дар якум бор карданда хай бо хатогира фаҳмидем ки белария барои гул мондан беҳад хушрӯ креми осон. ҳай барои пакрити торт асосан дилала хушрӯай. ҳай дилала дар иҷо ман наёфтам. Дар Тоҷикистон дилала қатъи мекунанд, ҳамихе болоша торта мепӯшонанд, беҳад хушрӯ мебӯяд. ина дӯстони азиз, барои шумо хоҳиши шуморо рад накардам. ҳарчанд хоҳишо бисёр шудагиай, иншоалло дар влогҳои ҳами пухтупаз оҳиста оҳиста тайёр мекунам. ҳамаша як рӯзда намеша. кӯшиш мекунам тезтар шава барои шумо пешкаш кунам. тайёр кунем.
тарзи гулмониро гуфтам дӯстони азиз, инам хел осонай гулмонии торто. Ина мебуримша 2 соат истод, мебурам. Бинен шумо, барое ки торти пешинаро нобуридам хе нишон додам, бисёр хоҳиш карданд ки буридагиша нишон медодем. Ман хостам ки питаться нокада шумода нишон диҳам. Агар мисол и Рафаэла набошад дар ҳамин қабатош, бо джема ягон чизи дигар мемонед, қабатош дар фрукти мемонед, ягон бананай ё клубника боша ё малина боша, қабатош да мемонед, бо хали фруктови торт мешавад. Ҳами бисквит қатӣ. ҳай намехе мешавад. Чанд намуд торти бисквит дар канали ма ҳастай дӯстони азиз. Кадом мехоҳад дар омада тамошо кунад. ай душанбе да боши, Тоҷикистон да боши, қаймоқҳои килоаке ҳаст. Иҷода ман хали наёфтам. Ҳамхалиро қатъи шакар мезанӣ, беҳад креми бамаза мешавад. дӯстони азиз, ба хотири подписчикам буд ки ман торта бояд бурида нишон медодам. Хай шавки буд. Монтаж бояд мекардам видеоро, ба гуфтам хай дар рӯзи баъд меша то пагаша ждат кунам. Баъд торта набуридам, холодильникда монда будам. ба саҳар гирифтам, кӯдако хӯрдан, намқаш мондак. Гуфтам бахай буридагишам, хай барои яки нишон дидим чанд қа мулоим мешавад. Аҷоиб бо торт ба мазза шудаги дӯстони азиз, мулоим меша. Хай майна ина меги ки дига эклер шудаги ранги бисквита, хай мулоим меша. Ина хитом бинед, ина и чанд қа мулоим шудаги кремшам бинед. ки як подписчикам хоҳиш кард ки буридагишам нишон медоде. Хамир навистай, хелш хамир беша. Ина бинед дурнаша хамир нестай, чихи ковокай дурнаш, нухеш пухтаги хуш руай. Уман хамир намешавад. Шумо фақат дар эклер як хаттогӣ мекунед, да баланд мемонед ами плита, ами духовкара. Баъд теста мегиред, вақти ами сирх шуд мегиред. Вақте ки баланд монден, баланд ами 200 монен, баланди баъд намонен, дурнаш хом мебия. Баъд вақти пухтак дар ами мобайн беста, мобайн да монен, беста нарасен дига, бикушен духовкатона. Бикушен я 5 минут дар гарми ҳаваи беста, баъд бигирен ша. Хуш ро дурнаш мепазам. Бо дуюм шам хикнен. Ҳамашанам хипазен. Беҳад мулоим меша, ягон ҷош хом намемона, хамир неста. Ина бовар ина бинед дурнаш чихи ковок бебиёя, чиста эклер. Хамири эклер ҳаму понч вай дамски пальчики меган, пальчикишам ҳами хамирай эклер қатӣ мекунан. Маки як хамир қайда такана фарқ надора, ҳар душа ба як хел мекунан. дӯстони азиз, ин барои шумо буд. дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани хурутоб шакароб шуд. Шакароби мо ба фатири қатқат хоҳиши мардак буд. ҳамин хел фатири куракам када будам, бо фатири қатқадам кадам. Хостан ки ба қатқат шакароб кунам. ина дӯстони азиз, хай чиз ҳамаи ми зелену помидор бо диринго ва пиёзша майда реза кардам. Чакай иҷа чакай ёфтем, чакаро об кардам ва салати сабзигӣ худам тайёр кардагӣ як рӯз пеш тайёр карда будам. Беҳад салати бамаза мешавад. Рецептиш дар каналам ҳастай, корейский салат навистагиам. Бинен подписчикои нав барои шумо салати сабзигӣ тарзи тайёр намуданаш бо роҳи осон ва бо лаззат. Ранги ҳамон корейский ки дар бозору мефурӯшанд ҳам хел маззаш мебиёд. ҳай ҳозир мо тайёр мекунам тарзи тайёр намудани шакароб. дӯстони азиз, раҳмати калом барои ҳар нафаре ки дар комментария суханои нағз навистам. Беҳад комментария бисёр шуд. ҳами охирон видеоҳое ки мепартом. ҳазор раҳмати калом. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. сухани нағз менависен. сухани нағз, сухани хуб, дили як каса шод кардан, и дар ислом худаш савобай. бо касе ки менависад, дили як каса шод мекунад, сухани ҳақ менависад. беҳад ман миннатдорам. дӯстони азиз, раҳмати калон аз ҳамаи шумо. ин намхай фатири қатқат тайёр шуд. болоша тухм шакидам, намхай блестящий омад.
фатири қатқадам ҳастай да канали ма рецепташ ма иҷа дрождор шакадам. Гуфтум хеле сахти бад набиёя дрождор бо хеле ҳал шавидам нағзай. Барои ҳамин камтар дрож андохтум. Камтарак нон да ки меандозам хамирда хеле не камтарак буд. касе ки савол дорад дар комментария нависа, ҳатман ҷавоб мегардонам. ба ҳамаи дӯстони азиз навора ба охир мерасонам. Дар паноҳи Аллоҳ бошед то наворҳои оянда. Худованд нигаҳбонтон бошад. лайка фаромӯш накунед, подписатсия кунед дӯстони азиз, то ки канали мо пеш равад.